таъмини сулҳу субут ва амнияти пойдор яке аз омилҳои калидӣ ва шарти муҳими эҷоди раванди созандаи бунёди устувор дар сатҳи байналмилалӣ ва минтақавӣ мебошад. дарки ин мафҳум ҳайати устодону шогирдон, донишмандони варзидаи донишгоҳи байналмилалии забонҳои хориҷии Тоҷикистон ба номи Сотим Улуғзода ва намояндагони агентии назорати давлатии молия ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистонро ба ҳам овард. дар як мулоқот бо донишҷӯёни донишгоҳ, намояндагони ин сохтори қудратӣ аз зуҳуру хатарҳои падидаи номатлуби аср ба монанди коррупсия ва амалҳои ришваситонӣ ибрози назар намуданд. аз устодону донишҷӯён тақозо карда шуд, ки ҳамчун як шаҳрванди мамлакат барои пешгирӣ аз амалҳои манфии ришваситонӣ муборизаи беамон баранд, зеро ҷомеаи бедуни ришва омили пешрафт ва ташаккули миллат аст. нотиқон зикр карданд, ки имрӯз давлату ҳукумати кишвар барои тарбияи насли созандаву муосир ва донишманду соҳибмаърифат ҳамаи тадбирҳои заруриро ба роҳ монда, бо эътимоду эҳтироми баланд аз онҳо фақат андӯхтани илми муосирро талаб мекунанд ва ҷомеае, ки пойдевори онро илму маданият ташкил медиҳад, ҳеҷ вақт амалҳои номатлуб реша намедавонанд. коррупсия яке аз падидаҳои номатлуби ҷомеа ба шумор рафта, омили заиф гаштани асосҳои давлату давлатдорӣ маҳсуб меёбад. мубориза ба муқобили ришваву ришваситонӣ қарзи ҳар шаҳрванди бедордилу равшанзамир ба шумор меравад. дар ҳама ҷомеа ришва ва ришвахорӣ омили заиф гаштани пояҳои давлатдорӣ буда, сабабгори асосии фақру бекорӣ ба ҳисоб меравад. аз ин рӯ мубориза бар зидди фасод қарзи ҳар шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад.